ассалому алайкум бинандагони барномаи хоби ширин, хурдтаракони азизи ман. ва инак боз фурсати шунидани афсона фаро расид. ҳоло бошад дар иҷрои хонандаи мактаби рақами 22 шаҳри Самарқанд Пирмат ва Шахинабону шеър мешунавед. марҳамат Шахинабону. Хоҷастаму хоҷастам, ремолчабаном бастам, айни бибиҷон рафтам, гӯгурташагум кардам, дидам таги дарвоза, ду духтари пулғоза, мӯҳоша ваҷаб кардам, андар таги дарвоза, дарвоза нигин дора, қулфи мармарин дора. офарин Шахинабону. инак мегузарем ба шунидани афсона. буд набуд дар як замон, дар як макон як марди донишманде буд. донишманд 7 нафар писар дошт. аммо писарҳояш дар байни худ хеле ҷангу ҷанҷол мекарданду ноиттифоқ буданд. пирамард бошад аз рафтори ин фарзандонаш хеле ғамгин буд ва чора мекофт. рӯзе аз рӯзҳо пирамард ба ҷангалзор рафту 7 навдаи ниҳол бурида омад ва онро баста банча кард. фарзандонашро ҷеғ зада гуфт: мана ин банчаи ниҳолро шиканед. онҳо ҳарчанд зӯр заданд, ҳарчанд ҳаракат карданд, банди ниҳолро шикаста натавонистанд. баъд марди мӯйсафед банчаро кушоду ҳар як навдаи ниҳолро ба фарзандонаш тақсим карда дод. онҳо бе ягон душворӣ ниҳолро шикастанду партофтанд. марди мӯйсафед гуфт: ана дидед, агар шумоён бо ҳам иттифоқ бошед, аҳл бошед, душман шумоёнро мағлуб карда наметавонад. агар танҳою ҳар кас бо кори худ бошад, дар байни шумоён ноиттифоқию ҷангу ҷанҷол бошад, душман шумоёнро бе ягон душворӣ мағлуб мекунад. писарон аз ин ба хулосае омаданд ва ҳама бо ҳамдигар меҳрубон шуданд, ба ҳамдигар дасти ёрӣ дароз мекарданд. агар коре карданӣ бошанд, бо ҳамдигар иттифоқ шуда он корро ба охир мерасониданд. ана бачаҳои азиз, дидед, иттифоқӣ ба одам бахту саодат меовардааст, шодиву нишод меовардааст. шумоён низ бо додару хоҳар, апаву бародари худ меҳрубон бошед, иттифоқ бошед. бо ҳамин азизакони ман, барномаи имрӯзаи мо ба охир расид. ба ҳамаи шумоён хоби ширин орзумандам.